аҷоибот серияи тилло аз компанияи Faberlic коллекцияи нав. бовар кунед тамошобино, имрӯз ман ҳамаша эксперимент кардам. Уже дюмбура ки ман даро мекунам. Дневной кремаш нигоҳ кунед. Аҷоибот хушрӯ. Артикулуш 1570. Рурамихе мулоимаки светли бигем блеск мебахша. Беҳад хушрӯ мекуна. Ночной кремаш 1571 артикулуш. Ночниошам беҳад рура успокоительный мекуна. Сиворотка барои рӯ пеш аз макияж. Артикулуш 1572. Сивороткара ҳаматон медонен, пеш аз макияж мекунем. Косметикаи мо ба тамому қонуну қоидааш бигем дар рӯ мешина. Даиҷа ҳаст молочко барои умивания барои рӯи мо 1576. Артикулуш крем барои ве, крем барои гирди чашм вокруг глаз, анаме ки дар рӯ ман ҳозир кардам. Артикулуш 1573. И тамошобинони азиз, маска для лица артикулуш 1574. ҳар як таи дар таркибшон ана тилло доранд. Тиллое доранд ки рӯи моро мулоим мекуна, успокоит мекуна, рӯшан мекуна, маршинкомона нест мекуна, рӯмона свеж мекуна. ай ҳама чизи асосӣ дар ҳаёти инсоният и рӯя. Барои ҳаматона тавсия метиҳам коллекцияи нав аз компанияи Faberlic нав буромадагиай. Ҳамаи и бояд дар косметичкаи ҳамаи шумо боша. Нигоҳ кунед, ман ай маскаш кардам, беҳад маскаш хушрӯ, беҳад влажный, дар рӯ мекунӣ, бовар кунед, уже ман 15 минут истодам, беҳад рӯра аҷоибот хушрӯ мекуна. Рура мекаша, бигем то охир мекаша. Ҳаматон да тавсия метиҳам 15 минут меисти результат.